ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтага аст. аз роҳи Калон мегӯяд то хонара ҳамагӣ 720 метр роҳ аст. мегӯяд кӯчаи Зафарда. шаҳри Душанбе, Зарафшон, аз роҳи Калон 720 метр роҳ то хонара кӯчаи Зафар, яъне ки ҷои бениҳоят хуб дар. обшим 12 сотиқ замин дорад, ки седар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор, ошхона, баня, дроношта ва подвал, верандам дорад. дарахтони мевадиҳанда широндагӣ ҳар як кадоми хонаҳо ремонт кардагӣ аст ва якта термиси пач кардагӣ аст. бо қадиш мебелам халид чизо дорад. обшинбадро хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, яъне ки метавонед зиндагӣ мекунед. хай бо чиёша қадишон маслиҳат мекунед. бисёр чиёша қадишон метиҳанд. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ. боз камтар дигар муомила мекунем. мегӯяд срочно сум дар кора ҷои башинӣ барои мисол об бочка барои баня мондагӣ аст. обсвет мегӯяд пасиен аст, яъне ки оби шаҳриям мегӯяд ҳаминҷа уже ҳаста, метавонед ки шумо гузаронед. гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, ҷои падал барои банка мондан. нархи хона дӯстон бениҳоят арзон, 265 000 сомонӣ аст. бо ҳамирам камтар дигар муомила мекунем. мегӯяд хона, мегӯяд техпаспорт, ҳуҷҷат, ҳамин хел чизо дорад. рақамошон рақамо мегафон аст. кор мекарда шумо харидор бошед, марҳамат дигар маълумоти пураша аз ҳамин рақамо гиред. арзонак хона. хоб, агар шумо тамохали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотшо роя кунед. мо ин ҳамин хел фурӯш дар рекламада мегузорем. дуюм квартираи фурӯшӣ аст. бадрон аз шаҳри Душанбе аст, ки дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтага аст. соҳибшон якхонага квартира аст, ки не ки духонагаш кардаган дар якум мошина қарор дорад. 30 квадрати метр. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. хона дӯстон азиз ҳамаи шароитош муҳайё аст, ки обсӯят дорад, ошхона, баня, кухни, ремонти нав кардагӣ аст. медорем фақат зиндагӣ мекунем. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. бародарон, бо арзона мешавад. буданд дӯстон ва бардорони апҳое, ки ҳамхали квартираҳои арзон аз ноҳияи Шоҳмансур хоҳиш карда. ина якхонага 260 000 сомон, ки тайёра дар омада зиндагӣ бо теъмоли ки якум ошхона аст. рақамои телефоншон мегафон аст. агар кадоми шумо харидор бошед, бо дигар маълумотшон мегӯяд термис, ҳамхали консерни чизо дошта. одамони харидор бошанд, мегӯяд бо ягон сум арзон мекунем. марҳамат дигар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, аз шаҳри Душанбе аст, ки дар ноҳияи Шоҳмансур, тарафҳои пивозавод гуфтага аст. пеши заправка наздики роҳ да мегӯяд. хай бо дигар маълумоташо мегиред, яъне Каротагинский пеши пивозавод. маълумотҳои аниқтар ва пурратар аз соҳибашон. обшим 3 сотиқ замин дорад, ки замини ҳамвора, гирдаш маҳкам аст. ҳаминҷа мегӯяд нимша тақсим карда метиҳанд. дарозии замин мегӯяд 10 метр мегӯяд, яъне ки барош 10 метр, дарозиш мегӯяд 30 метр. обшим 3 сотиқ замин бо об свет таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. ҳамина мисол нимаша мефурӯшам барои шумо. мисол ҳуҷҷати сохтмонӣ мегӯяд дора, яъне ки уже метавонед ки шумо хона карда гиред. нархи замина мегӯяд 80 000 сомонӣ гуфтесем. бо арзон мешавад. 80 000 сомонӣ, бародарони азиз, арзонтар ва муомила мешавад тоқа одамони харидор. рақамои телефоншон мегафон аст. кадоми шумо замин мехаред аз шаҳри Душанбе, марҳамат дигар маълумотоша гиред. агар шумо тамохали замин, квартира бошад, роя кунед, фурӯшта мегузоред. боз квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, аз шаҳри Душанбе аст, ки дар райони Сино военни Гарадо гуфтага аст. соҳибшон
як хонага квартира ҳастад ки дар 5 мошина қарор дорад, 32 квадрати метр. Бинои нав ҳастад ки уже омодаи зиндагӣ дорад одамо, ҷои бениҳоят хуба мега соҳибшон. Ремонтҳои замонавӣ кардаги як хонага 5 ошина 32 квадрати метр. Термиз ва ванна, унитаз ҳамаш пачка нав задаги ҳастад ва ремонти хона нав мега бениҳоят тоза мега даромада зиндагӣ мекунад. Бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзон муомила мешавад. Вайни гардок райони Сино 250 000 сомонӣ. Кадоми шумо ки мехаред маромад тамос гирем. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонахари дигар бошед, квартира заминхар бошед, дар комментария нависед ки чӣ хел шумо харидор бошед, аз куҷо ба шумо дархост, мо албатта ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи 5 дар совхози Мирзояз гуфтага ҳастад соҳибшон. ноҳияи 5 совхози Мирзояз. Обшинбардорон 8 шотиқ замин ҳастад ки ду дар хона кардага ки якта калидор ошхона ҳаммом дуруни хона дай. хона чӣ хел дасти хона коробка ҳастад, болош пӯшондага ҳастад, фақат рангу бош шкатур монтаж дар теза ҳамин хел корош мондааст. танҳо коробкаи холия дигаша худатон мекунед. сарошро мегӯяд пул дар кора мефурӯшед бо нархи 65 000 сомонӣ. бародарон, бо арзонтар ҳам мешавад. омада аз пеши маххутон шид арзон мекунем. рақамҳои телефоншро мегафон ҳастад кор мекунад ва нархи хона бозам такрор шава 65 000 сомонӣ. агар шумо давонхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон мисол аптека, мағоза чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, сурат маълумот ҳамаша роя кунем, мо нархи фурӯшда мегузорем. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ гуфтага ҳастад, гардиши фабрикада. квартираи фурӯшӣ дар Ленинский район ноҳияи рӯдакӣ мешавад, гардиши фабрика. обшим духонага квартира ҳастад ки дар 3 мошина қарор дорад, 53 квадрати метр. обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухонӣ дорад, ремонти замонавӣ кардагӣ, ҳаз як кадомашон аделни ҳастад. назди домда мегӯяд мактаб, садик ва коллеҷ мегӯяд, коллеҷи тиббӣ, ҳамаи хел чизо медпункт чизо ҳастад. бародарон, ҷои бениҳоят хуб дар мегӯяд, ҳамаи шароитош моҳайя ҳастад. бо нархи 267 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз арзон мешавад. доми нав ҳастад ки уже омодаи одамо зиндагӣ доранд. духонага квартира ки дар оншон кушода 53 квадрати метр. рақамҳои телефоншон нависада ҳастад, кадоме ки аз ноҳияи рӯдаки квартира хар бошед, вариантҳои бениҳоят хуб ҳастад ки обсветош мегӯяд пайстани ҳастад, яъне ки доимӣ. дигар маълумотша гирем, лайкора гузорем, видеора подлисаш кунем. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, аз шаҳри бохтар ҳастад ки дар ноҳияи кушониён назди бозори нихӣ гуфтага ҳастад соҳибшон, кӯчаи будунё. ҳамин хел навистагӣ ҳастанд, дигар маълумотоша мегирем. назди бозори нихӣ ва вокзал. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёрад ки якта калидор ошхона, баня, кухонӣ дорад. даруни хонаҳо ремонт доранд, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. гирди хона маҳкам, дарахтҳои навниҳол ва обсветшам ҳастад. ин хона мега ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алиш карда мешавад. нархи хона мега 250 000 сомонӣ ҳастад, бо арзон мекунем мега ё ки ба ягон духонага квартира алишам мешавад. кадоми сумкати мегирад бо арзонтар метиҳад, кадоме ки алиш мекунад ба духонага квартира дигарша мега болоиш маслиҳат мекунем. я дӯстони азиз, агар вариантошон ба шумо мувофиқ бошад, дигар маълумотҳои пурраша гирен, мо бошад навора давом медиҳем. фақат шумо чӯ кунед, лайкора гузорен, дареғ надорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо подлиса кунед. чӣ хонаи замини квартира ки мехаред, нависед дар комментария, мо албатта агар ёфтем ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ мо ҳастад. дӯстони азиз, дар шаҳри ҳисор қарор дорад ки маркази шаҳри ҳисор дар мега соҳибшон. як хонага квартира ки духонагаш кардагианд, дар 4 мошина қарор дорад, 42 квадрати метр. бо обсвет таъмин ҳастад, ошхона, баня, кухонӣ, термиз, ҳамаи хел чизо дорад. хона ремонтош хуб аст, доми нав ҳастад, уже тайёр ҳастад, одамо мега зиндагӣ доранд. дар хона дӯстони азиз, яъне кухонӣ, гарнитур, кондитсионер, стиральни машинка, ҳамаи хел чизо дорад. ҳамин чиёша мегӯяд бисёрша қатишон ха ҳисоб мекунад, бо ина аниқ қадам мегирен. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастад. доми навае ки бениҳоят ҷои хуб дага маркази шаҳри ҳисорда хайна бо рақамошон ҳастад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ. бо арзонтар мешавад, одамони харидор агар ки бошад. рақамҳои телефоншон ва видео ҳастад, кадоми шумо мехаред маромад тамос гирем.
хонаи фурӯшии навбатӣ аз сайбадро хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восеъ қарор дорад ки неки аниқтар маълумотро нагуфтан узру ин аз мо вобаста намекунад. ноҳияи восеъ ҳамин территорияи район дорад. обшуми 3 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта веранд калидор дорад. 3 сотиқ замин ду дар хона калидор вана ҳамин хел чизо дорад. гирди хона мегад маҳкам аст, ремонти хона хубай, кондитсионер ҳамин хел термис чизо дорад ва бо ҷои ангур мисол чойлоби ангурча ҳамин хел чизо кардагиай. об свет дорад мегад соҳибшон. бо нархи 165 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзона мекунем мегад соҳибшон. ба кадом бардорин дӯстоне ки аз ноҳияи восеъ ки хонаи заминӣ ки лозимае рақамҳошро нависта каса дигар маълумоти пурраша мегирен. дарони хонаҳо ремонт доранд. рақамҳои телефоншон вавилон астае, метавонед занг занед дигар маълумотша гирен. шумо дар ҳамин хел хона замин квартира боша барои фурӯхтан метавонед ки сурат маълумотшро кунед. фурӯшта албатта мегузорем. фақат шумо дастгиртонам фаромӯш накунед лайкора гузоред. квартира фурӯшӣ астае дӯстон аз шаҳри ваҳдат астае ки тарафи маҳаллаи қирғизон гуфтага астае соҳибшон. шаҳри ваҳдат маҳаллаи қирғизон. чорхонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад. 110 квадрати метр. чорхонага квартира якум мошина 110 квадрати метр. хона бениҳоят кушод астае ки барои одамони бисёр яъне ки оилаи бисёр хело вариантҳои хуб астае. ошхона, баня, кухни ҳамаш аделни астае. ремонти замонавӣ нав кардага астае. боз қатиш ҷои калидори кушод дорад. бо нархи 275 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон мояне ки муомила мекунем. срочно мегад пул далкора бо арзонтар мешавад. фақат вариантҳои сум алиш намешавад. дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои телефони поёмода мегафон мегиред. бениҳоят квартираи хуб вариантҳои хуб дорад. дӯстони азиз лайкора заред навора падисаш кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астад дӯстон аз шаҳри турсунзода астад ки шаҳри регар не ки кадом маҳалла кӯча ноҳияша нагуфтиянд. фақат шаҳри турсунзода ҳаминай маълумотош дигарша худатон мегирем. обшуми 5 сотиқ замин дорад ки дурдар хона кардаги дӯстони ки хона хай мисол дарошон ремонт надорад. дар треза мисол як средни кардаги аст. хай агар хоҳен мисол ҳамида зиндагӣ мекунен ё ки як мисол исуса як ремонташ мекунен. ду дар хонаи времинка об свет мегад дорад гирдашам яъне ҳуй астае. бо нархи 65 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо савдо ҳам дорад ё ки ягон мошинаи гурзаво яъне боркаш портер боша мегад алиш мекунем. мошинаи хундари портер кати алиш мешавад. тоқа ҳамин хел мошин кати а дигар шакадоме ки мехера мега фақат вариантҳои сум кати бо ягон сум арзон мешавад. на рақамҳои телефоншон мегафон аст кадоми шумо мехаред аз шаҳри турсунзода регар. дигар маълумотҳои пурраша гирем. агар шумо дар ягон хона дигар дар кор бошад квартира мошин ягон чизи дигар дар комментар нависед ки чӣ хел шумо мехаред. албатта мо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаштон мекунем. квартира фурӯшии навбатӣ астад дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохта рӯпарӯи литсеи туркӣ гуфтага астае соҳибшон. шаҳри бохта рӯпарӯи литсеи туркия маркази шаҳр мешавад. духонага квартира астае ки дар 5 мошина қарор дорад. 47 квадрати метр. обсвет астае. ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер дорад. дом обши худу 6 этажа ки не ки дар 5-маш қарор дорад. духона мегад бо обсвет таъминае. ягон камбудӣ надорад. қоидави ремонти замонавӣ кардаги астае. ду хона аделни ҳамаш 100%. срочно мегад фурӯхта мешавад. бо нархи 230 000 сомонӣ бародарон бо арзона мешавад. 230 000 сомонӣ. одамони харидори аниқ боша мега бо муомила карда метия мега срочно пул дар кунай. одамоне ки намехара мега илтимос карда ки ради интерес мега нороҳат накунанд фақат харидоро. рақамҳои телефоншон мегафон астае марамат дигар маълумотша гирен. агар шумо дар охири квартира замин мошин бошад сурат маълумотшро кунед фурӯшда мегузорем. хоб ин бод 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.